масъалаи делимитация, демаркация бо Кирғизистон аз соли 2018 сол шуд ки ҳамин музокирот, ҳамин гӯем ки ҷаласаҳои комиссиони байни ҳукуматӣ оиди баррасии ҳамин масъалаҳо ина 18 сол шуд давом дорад. Дар натиҷаи хуби ҳамин ҷаласаҳо ва гурӯҳҳои корӣ байни ду кишвар чӣ буд? Ва гӯем ки созиш омада дар масъалаҳои дигар қитъаҳои сарҳад, мисоли дар 519 километр дигае ки мо онро гӯем ки тамоми элементу тамоми нозикиҳоро баррасӣ карда будем ва ҳатто дар протоколҳои аманами комиссиони байни ҳукуматӣ омада буд ки расмиёти дохили давлатиро забони маздуд тараф имзо шавад. Мо расмиёти дохили давлатиро оиди созишнома шурӯъ карда будем, ҳатто як қисмаша гузаронем, лекин мутаассифона чиҳеле ки медонед шумо 6 сол пеш 7 сол пеш сар карда ҷониби Қирғизистон ора имзо накард ва бо боҳонаҳои гуногун ки мана ҳолон ки қариб зиёда аз 10 сол тамоми мутахассисону мана ҳамин аъзои гӯем ки ҳамин раванд аъзои гурӯҳои корӣ ва комиссиони байни ҳукуматӣ розӣ буданд аз ҷониби Қирғизистон. Агар онҳо розӣ намебуданд, мо ин созишномаро гӯем ки таҳия намекардем. Агар ҳамаи протоколҳо куллан татбиқ карда шаванд, ин масъалаҳо ба миён намеояд.